агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 19 сентябри соли 2022 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва бо таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи ҷиноятии зидди ҷамшеди сайҷалол корманди мбти шаҳри душанбе хабар дод. маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи парванда гуфт ҷамшеди сайҷалол дар вазифаи мутахассиси шӯъбаи рақами 1 раёсати ба рӯйхатгирии техникии корхонаҳои давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри душанбе кор карда, зимни фаъолияти корияш бо истифода аз мақоми хизматӣ ба боварии шаҳрванд даромада аз ном бурда бо баҳонаи омода намудани шиносномаи техникии ҳавлидории хонаи истиқоматӣ дар ду ҳолат маблағи $1000 амрикоӣ ва 3900 сомонӣ гирифта ба манфиати охирин ягон амали муайянро иҷро накардааст. ба зидди ҷамшед сайҷалолов вобаста ба ин ҳолат бар асоси моддаи 247 қисми 2 бандҳои А ва Г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ки такроран ва бо истифода аз мақоми давлатӣ содир шуда боиси расидани зарари ҷиддӣ ба шаҳрванд шудааст, парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. корхонаи давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ё МБТИ ки ба ҳуҷҷатгузории манзил ва дигар молу мулки ғайриманқули мардум машғул мебошад, яке аз неҳодҳои аъзама фасодзада дар тоҷикистон ба шумор меравад. ба ҷамшед сайҷалолов бар асоси қисми 2 моддаи 247 барои қаллобӣ ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 2 то 5 сол таҳдид мекунад. вале таҷрибаи судӣ дар тоҷикистон нишон медиҳад ки мансабдорони барои пора гирифтан ба даст афтода дар аксари мавридҳо бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд.